салому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракату. Аммо баъд подписчикони азизу муҳтарам, қурби асъори миллӣ имрӯз 4 май. дӯстони азизу меҳрубони ман, 100 евро ҳамагӣ 7197 рубл. лайк обуна шуданро фаромӯш накунед. $100 Иёлоти Муттаҳидаи Амрико ҳамагӣ 6837 рубл. хеле хамидаи доллар қати евро. ва 100 евро дар ватани азизамон, яъне ки дар Тоҷикистон 1304 сомонӣ танҳо барои шумо. ва $100 Иёлоти Муттаҳидаи Амрико дар ёвон 1239 сомонӣ. барои пешравии канал аз 1 рубл то 10 рубл хайрия кинен беҳтар мешавад. фақат барои канал. як дона 5000 рубла дар Имон Интернешнл 910 сомонӣ. аҷоибот шидай. 2000 рублей 363 сомонӣ. ҳозир подробни ҳамаша мефаҳмонумтон. 1000 рублей дар Имон Интернешнл 181 сомону 50 дирам. Тавҳид банк 161 сомону 50 дирҳам. Алифбанк 160 сомону 50 дирам. бародарони азизи муҳтарами ма, барои пешравии канал саҳми худатонро гузоред. бонки эсхата 160 сомонӣ. лайк обуна шуданро фаромӯш намекунем. бародарони азизу муҳтарам, Амонатбанк 161 сомону 50 дирҳам. бонкҳои Тоҷикистон сум кам дудистай курса. Орион банк 160 сомону 50 дирҳам. нӯшаки ҷонат шава. душанбе сити 160 сомону 50 дирҳам. бисёри банкҳо, аксарияти банкҳо ҳамашон як намудаи обновлят нашидестиянд. Спитамен банк 160 сомону 50 дирҳам. дар Google 181 сомонӣ шидай, дар банкҳо 160 сомон. бонки ҳумо 160 сомону 50 дирҳам то 161 сомонӣ. танҳо барои подписчикони Бахтиёр Тиҷӣ. Коммерсбанк 160 сомон то 162 сомонӣ. барои дӯстони азизу меҳрубони ман, лайк обуна шуданро фаромӯш накунед. тамошобинони азизу муҳтарам, барои пешравии канал шумоён метонед саҳми худатонро бигузоред. бародарони азизу муҳтарам, дар Google 1000 рублей 181 сомонӣ шидестай банкҳои Тоҷикистон обновлят намешавад. намедонам чӣ ба.